салом дӯстон, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Ба шумо ваъда карда будам ки дар оянда кадом модели нав телефон мебарояд, ба шумо обзор карда нишон медиҳам. имрӯз яке аз телефонҳои беҳтарин модели нав Redmi Note 8 ки ранги беҳтаринашро гирифтам. ҳоло ба шумо кушода нишон медиҳам. Хай, баъди кушодан худатон мебинед. Ин аксессуарҳое ки мебинед, агар ин телефон ё ин ки Redmi Note 7, Samsung A30, A50 агар чунин телефонҳо дошта бошед, бе инҳо яъне ҳеҷ маъние надорад. бисёриҳо барои интихоби масалан powerbank ё ин ки наушникҳои беспроводной AirDots бисёр хато мекунанд. барои чӣ? барои он ки агар шумо Redmi Note 7 ё ин ки A50 масалан намедонам A30 ҳам телефонҳое ки бистри заряд доранд, агар чунин телефонҳо дошта бошеду powerbank-ҳои яъне простояш истифода кунед, бистри заряд поддержка намекардагиш, дар ин ҳолат ба телефон вазнин меояд ва зарядро хуб намедорад. ин аз компанияи Xiaomi бистри заряд поддерживад мекунад 10000 мАч. нархаш бошад 1500 оригинал. бо ҳаст 20000 мАч. инаш бошад боз вазнинтар. 20000 мАч. нархаш 2000 меистад аз компанияи Xiaomi оригинал. инаш хело вазнин. акнун мегузарем дар бораи AirDots аз компанияи Mi оригинални хуб кор мекунад. бачаҳои мо бисёриаш ҳамин истифода мекунанд. яъне нархашам бошад нархи дастрас 2000 меистад. ҳоло дар сайтҳои интернетӣ хело зиёд шудааст ки тариқи сайт мегиранд 5000 6000 мефурӯшанд. бачаҳои мо харидастанд. мана 2000 оригинал аз компанияи Mi. хай хулоса ин буд дар бораи аксессуарҳо. гирифтанӣ бошед марҳамат занг занед. акнун мекушем телефони Redmi Note 8 мекушем, мебинем кани ранги чӣ хел. нигоҳ кунед, ранги кабуд, 4 камера дорад. дар бораи камераш сразу мегӯям, яъне ду камера, ду объектив. 4 то камера ки шумо мебинед дар инҷо, инҳо як тоаш камера барои камера съёмка кардан, як тоаш барои сурат гирифтан ва ду тои дигараш барои ёрдам кардан. як тоаш бошад барои дар вақти сурат гирифтан глубинаро сурат мегирад. масалан 10 нафар пушт ба пушт истодагӣ бошад, камераи асосӣ обши сурат мегирад ва камераи ёрдамчиаш бошад нафарони қафо ки вақти суратро пеш кардан мо онҳоро хира мебинем. ана ин бошад ҳамун глубинаро, рангҳоро дуруст мекунад ки качествои сурат нағз биёяд. ва дигараш бошад барои вақти съёмка кардан ба навор гирифтан мо роҳ мегардем, ягон хел вай резки движениё ҳастай, вай стабилизатсияи ба қувват мондагӣ ҳастанд ки профессионални одамое ки съёмкаҳо мекунанд, ҳатто клип съёмка мекунанд ё ки ягон блогерҳо ҳастанд барои видеоҳояшон дар вақти дар берун ягон влог съёмка мекунанд, беҳад телефони беҳтарин аст ки ҳамун ларзишро дар вақти съёмка кардан, дар вақти тамошо кардан эҳсос намекунӣ. гӯё ки ҳамун одам эҳтиёт карда профессионална съёмка кардагӣ бошад. гӯё ҳамун ларзишро ин идора мекунад, стабилизировать мекунад. хоб ин буд дар бораи камераҳояш. дар бораи батареяш 4000 мАч. мощни батарея бистри заряд поддерживад мекунад. процессорро бошад Qualcomm Snapdragon 665. ина ин Redmi Note 7 бошад, аз худам аст ин Redmi-ҳо 660. ин бошад камтарак зиёд барои бозиҳо. на танҳо 665, балки функсияи дигаре илова кардагӣ ҳастанд ки яъне бозиҳои онлайнро поддержка мекунад. монанди бозиҳои PUBG, Tank, бозиҳое ки онлайн ҳозир бачаҳои мо аксарияташ ҳамин бозиро бозӣ мекунад. дар интернет қариб ки ҷаҳон ин бозиҳоро бозӣ мекунад. ин ҳамон бозиҳоро поддерживад мекунад. хуб дар бораи экранаш, яъне экранаш калон, рамкааш хело борик аст. экран бошад 6.3 дюйма IPS, яъне IPS дар Samsung-ҳое ки қимат ҳастанд дар онҳо мемонданд ва баъзе одаме ки Samsung-ро дӯст медоштанд, на бо экрани IPS метавонед аз ин харидорӣ кунед. ҳоло нархаш 14500 рубл меистад. шояд ки оянда арзон шавад. боз мефаҳмед ин рақамҳое ки мебинед. занг занед агар хариданӣ бошед. ба тамоми Федератсияи Россия доставка ҳаст. ба Москва бошад тариқи курьер равон мекунем. чӣ хеле ки дида истодаед, Redmi Note 8 аз Redmi Note 7 камтарак борик аст.
яъне намудаш ба зеб аст. Note 8 чхеле ки ҳамагун дидед аз Note 7 хело бартариятҳои зиёд дорад, аз якдигар фарқ мекунад. баъд чизи дигар ин аст ки дар чанд видеои пешина мо гуфтагӣ набудем, инҳо яке ҳамин редми кадомеашро ки набошад, агар шумо мехаред, шумо як телефоне, шумо ду телефон доред. Ин дар дохилаш пространство дорад ки одам мегузарад ба дигар пространство. Дар он ҷо на контактҳо ҳаст, на ягон бозиҳо ҳаст, на WhatsApp, Viber, имо, ягон чиз нест. метавонед шумо онро парол монед ва шумо дар як телефон ё ду телефон доред. ва инро ҳол ман аз телефон нишон медиҳам ба шумо. Муборизҷон дар ин ҷо мемонад, мебинед ки мисол переходить на другое пространство чӣ хел аст. ва дар он ҷо чӣ хеле ки гуфтам, шумо метавонед ки гӯё шумо ду телефон доред бо харидани як телефон. ин бошад процессораш. чӣ хеле ки муборизҷон гуфтак Snapdragon 665 аст бо баъзе иловаҳо барои геймерҳо аст ки бозиҳои вазбинро бозӣ мекунанд дар интернет ва барои бозиҳои вазбин телефонҳои қиматро мехаридан. минбаъд шумо метавонед бо 14500 рубл беҳтарин телефон, беҳтарин дизайн, свети базеб, чӣ хеле ки дида истодаед, хайрдорӣ намоед. ва дӯстони азиз, дар бораи вай гап задан, повербанкҳо гап задан ки дар ин ҷо ин повербанкҳо функсияи быстрая зарядка дорад. чӣ хеле ки мебинед дар ин ҷо Type C ҳам ҷо ҳаст барои Type C ва гуфтанӣ ҳастам ки ин аз ширкати Xiaomi ҳаст ва оригинал ҳаст. метавонед барои харидориаш ба муборизҷон муроҷиат кунед, ба шумо медиҳад 20000 мАч, хело ҳам вазнин аст. бо ин ду се телефонро ҳатто шумо метавонед заряд бимонед. нархаш бошад ҳамагӣ 2000 рубл будааст, он қадар қимат ҳам набудааст. ва аз ҳама чизи асосие ки муҳоҷирон зимистон наздик шуда истодааст, шумо метавонед ки дар зимистон бе ягон мушкилӣ бо телефон суҳбат карда ё ки музиқи гӯш карда гаштан гиред. ин аст ки наушникҳои хело ҳам зебо аз ширкати Mi ҳаст. ина ҳам 2000 рубл меистодааст ва дар ин ҷоаш контакт барои вай аст. контактро аз ин ҷудо кардан пленка аст, гирифта мепартоед. ин осон аст. Bluetooth-ро гирон мекунӣ, наушникро мемонӣ дар гӯшат, тамом. аввал росташро гирон мекунӣ, баъдан чапашро гирон мекунӣ. инҳо бо якдигараш пайваст мешаванд ва як садои махсус мебарорад ки мефаҳмед ки инаш ба инаш пайваст шуд. инро аллакай қариб ҳамаи шумо худатон медонед. ин чанд абзор ҳам дорад. мана тамом. як бор установка мекунед ва дафъаҳои оянда агар Bluetooth телефон гирён бошад, вақти аз дохили чӣ мегӯянд, футляр мегӯянд, чӣ мегӯянд, аз дохили ҳамин вақте ки мебарорӣ наушникро, автоматӣ дар телефон пайваст мешавад. вақте гирифта мемонӣ, автоматӣ боз маҳкам мешавад, яъне ки аз телефон ҷудо мешавад ва садои телефон минбаъд тариқи калонка мебарояд. ин як фақат гирён кардан, куштан мешавад. дар вақти суруд хондан стоп карда плей карда мешавад. чи YouTube бошад, чизе ки набошад, стоп мекунед, як бор мечиқед, як бор плей мешавад ва ҳар дуяш кнопкаҳо ҳам бардошта мешавад, кушта мешавад. дута кнопка дорад. хулоса беҳтарин наушник аст, качествои овозаш беҳтарин аст. рости гап бисёриҳое ки мешиносам тӯли муддатҳои дароз аст истифода мебаранд. зарядаш ин хел аст ки зарядаш як бор то 3 соат заряд мебарад ва зарядаш хомӯш мешавад ва гирифта ин ҷо мемонед, боз заряд мегирад. муддати 1.5 соат заряд мегирад, боз мегиред, боз 3 соат заряд мебарад. ҳамин хел 3 бор пур мекунад ки 3 бор то 3 соат, яъне ки 9 соат метавонед ки шумо инро истифода баред ва баъдан билохира заряди худаш ҳам тамом мешавад ин футляраш ва аз ин ҷоаш метавонед бо заряд монед. дар дохилаш намедонам сим барои зарядник дорад. ин бошад як чанд то вай аст, насадкаҳо барои ҳар гуна гӯшҳо ки тавре ки шумо ҳам медонед, мо баъзан нафарҳое ҳастанд гӯшҳояшон калон аст, баъзеҳо майда аст. ҳар кас метавонад мувофиқи размери гӯши худаш гирифта монад. ва дар ин ҷо сим борис симкани як безебиш ҳамин ки хай метавонем бо телефонҳоямонам ира зарядтем, ҳамун зарядникаш микро USB аст ки бо телефони худамонам инро заряд монда мешавад. мутаассифона арзони бад аст, аз ҳамин хотир симро намондаанд. симашро ҳам ки мешуд шояд 2500 мешуд, 2000 будааст. дар 2000 аз замин то ба осмон таъриф кунем ҳам меарзад. хулосаи гап инро тамом кардем. дар ин ҷо чи аст? боз як повербанки хурдтаракаш ки 10000 мАч заряд мебарад. нархашам 1500 будааст. чунин аст, оригинал аст.
функсия быстрая зарядка, ай ҳама чизи важне аст. Шумо масалан телефонҳои қимати замонавӣ доред, дар давоми 1.5 соат аз 0 то 100% телефонҳои моро инҳо заряд метиҳанд ва на як бор, 2-3 бор, чанд бор. вақте ки бачаҳо ба сафар мебароянд, раҳҳои дур мераванд, ин беҳад ба қадри инро мефаҳманд. дар ин ҷо дигар чи аст? Телефони худи мубориз аст, Redmi Note 7 64 гигабайт беҳтарин телефон аст. ин легенда шудагӣ аст. ҳамин телефонро тамоми тоҷик, ҳамин куҷо метро намеравӣ, куҷое намеравӣ, овози ҳаминро ман вай кардам, шинохта кардам, занг мезанам, мевардорам, мебинам аз ҳамин қафояш ки Redmi Note 7, Redmi Note 7 ва фикр мекунам ки онҳои Redmi Note 7 доранд, дигар наметавонанд ки бо гардани баланд хандида гап зананд, чунки Redmi Note 8 баромад. бисёр телефони қулай аст, телефони хуб аст. аз ҳама хубиш ин ки борик аст камтар ва зимистон дар вақти дар дасти ягон чиз будан, дар вақти дастҳо дар киса будан, як даста тариқи имо, WhatsApp, намедонам бо ҳар чизе ки бошад нависта гаштан мегирад. рангои сиёҳаш ҳам ҳаст, ранги сафедаш ҳам ҳаст ва боз баромадаги аст Redmi Note 8 Pro вай қиматтар аст. вай камераҳоаш дар мобайн аст ва як тега айпарааш дорад, беҳад зур аст. отпечатки палецаш удобни, бисёр майда ки хушрояк нишон додагӣ дар ин ҷо. телефончаи базеб аст хулосаи гап. дӯстони азиз, агар видеои оянда шумо абзори Redmi Note 8 Pro-ро интизор бошед, ҳатман дар комментария нависед ва мунтазир шавед. ин буд бародар Ҳабибулло Қурбонов ки ба мо якчанд маълумоти иловагӣ гуфтанд. ташаккур мегӯем ба бародар. хеле хулоса видеоро тариқи имо, Viber, WhatsApp, намедонам Одноклассник, Facebook ба дӯстони худ фиристед. агар телефон харидани бошед, ба рақамҳое ки мебинед занг занед. ба тамоми Федератсияи Россия, тамоми посёлкаву шаҳрҳоу доставка дорем. ба Москва бошад, ба тамоми стансияи метрои Москва тариқи курьер равон мекунем. нафарҳое ки мехоҳанд ки бо мо яъне ҳамкорӣ кардан Optum ҳам кор мекунем, яъне тариқи Optum бо онҳо кор мекунем. хеле хулоса ин буд видеои навбатӣ. ҳар чӣ қадар ки тонистем дар бораи телефони Redmi Note 8 маълумот гуфтем. видеои абзори ояндаи телефонро интизор шавед. хайр дӯстон.